Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Аэропорти Жуковскида қарор дорем. Хостем дина видео партофтем бигем бисёриҳо дидан. Дар и видео хостем ки и бародарора пурсем ки билета чанди харидияна ва баъдан камтар комментариҳое ки дар у видео нависта буден ҷавоб гардонем. Аввалан рости дина видео партофтум. Дар он видеом гуфтум ки дастрошна билет ҳамун рӯз да 200 000 рубл, пага да 100 000 рубл, пагаи дига да 70 чанд азор рубл гуфтан. Амира видео кардем партофтем. Бисёриҳо навистанд ки дурӯғ меген. Мо 15 октябрда гирифтем 10 000, 12 000, 15 000. ҳамон видеоро як бор тамошо кунем ки гуфтагем ки дастрошна қиматай. Октябрда арзонай, бигем ки 15 ёки охирошда ай ҳозира бигирен арзонай. Вале ай сабабе ки зиёд гирифтестиян қимат шидестай. Мисол якм, дим, сеюм арзон ки буд, уже ай 25 000 рубл боло шидагиай. Мақсад иран бар назар бигире. Ва як кора мепурсем, иё барвақттар Жуковский душанбе гирифта будан, арзонтар ғалтида буд. Биё як пурсем ку салому алейкум. Салому алейкум ама бачакои шаҳрина. Хуби танҷи акаҷон. Худо башкур. Ай Жуковский душанбе парвоз дорӣ. Билета чанд қа пеш харида? Билета 3 рӯз пешаки 7900. 3 рӯз пеш харида будӣ? 7900. Омадӣ ҳамон билет қати? Ҳамон билет қати 100% гузашта рафтест. Бе ташвиш. Мақсад инҷа бисёриҳо мегӯянд ки мо билета барвақт харидагим арзон. У чӣ меша? Ҳамон билет қати гузашта. Ҳамон билет қати 100% гузаштаст. Инҷа ягон каса пурсидем ки қимат харида бошам мисол. О, то 100 000 харидагим. Бале, акаҷон. Мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда чӣ мегӯянд? Ама да гап надорум, респект, лайка балағат бизанед. Боше акаҷон, тамошомон мекарди охи? О, паттиш. Гап нест. Ирам ҳамон нарх ҳамохи харидагиай. Хеле гап намезани ака. Гири феврата. Бале акаҷон. Хоб, ҳамин гап хабар боқи хитона эҳтиёт кунед. Аэропорт Жуковский тен. Солиш нагов, лайка ба шата бизанед. Лайка буҷиқан хаймодам дастгирӣ мешава. Боше. Ва номерҳома барои билет мемонам ҳамиҷада. Ака ваъда дода наметонем ки успед мекунем, барое ки охири вақт беҳад звонок зиёдай некем, то ҷое метонистагимон ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Ай ҳама беҳтараш дар WhatsApp саволтона ёки нархи билета пурсен, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. Октябрам гирифтестиян. Чанд қай ки билета зиёд бигирам, ҳамун қимат мешава. Хитона эҳтиёт кунед.